Чор бегаи. О, 4 бегаи. Гуфт, ки тӯй мерам. Ба рафт, дига хай ба номаду. Тӯй ки нагуфтан тӯй? Не, гуфт, ки ҳамкорам тӯй дора, гуфт. Нагуфт, ки хе куҷо. Ба хай Дига? рафт. Ба вай кард. Баъд шав соати 8:30 телефон кард бо. Гуфт, ки шиштагӣ? Гуфтам, ҳа, ман шиштем. Ки гуфт, ки ман ҳозир мерам, гуфту дига телефона кушт. Ва ҳар дафъа хеле вай намекард хеле. Телефон бисёр гав мезад, хе дарав куштак телефонаша. Дига ба телефон корам кард. Тамом шуд телефонаш. Ама либосош кашид, вай дошт, кроссовки дошт, спортивка пӯшида. Ягон ҳуҷҷат чонав, ягон чиз чонав? Бурдагия. Чӣ ҳуҷҷат чонав? Инами дари вая медорам. Даствариша. Корхона дуромада нашда мебара, ҳаве бурда. Ва гуфтам, ки набар, гуфтам, хай бо ягон ҷо меғалтонӣ, бо паго коре, ки гуфт, ки не, ари ин мана меёвам, гуфта. Ва ина ҳамунҷа рафта, гуфт, ки як хоҳараш инҷода буда, гуфт, ки шав боло нара, хони я пеш, гуфт, ки нара, хона гуфт, ишав ба гумонам ман намебиём, гуфта, вай мекунам, хо мерам, гуфта, туқтин хора гуфт. То ҳамта гашт нигоҳ карда давид, хай ҳар дафъа хе намерафт охе. Ҳар дафъа хай меши боқти гурко бозӣ мекард, гурко то поёна мебурдан шуба. Хай чуба дига рафт нама. Паспорт чона нагирифта буд? Не, паспорташ дар хонаю, ваяш ҷои кор да мемонад. Наметониш кунам корхона. Документаша. Намехед. Баъд ягон ҳамкоршон дар ҳақиқат тӯй доштае ҳамон рӯз ё? Рӯзи 10-ум да тӯй доштае вай. И гуфт, ки рӯз шанбе ай тӯй. И рӯз ҷумъа беги шанбе фуромад рафт. Рӯзи 10-ум да тӯй буда. 2 рӯз баъд, 2 рӯз. И тӯй нарафт. Не, Ба тӯй амо нарафт. шоҳидо охирон бор дар куҷо диданеш, чӣ хеле диданеш? Охай кулай ба ё ки Акои худашон медонам, бачаҳомон. Ма дошон съёмка. Дига телефон накард охе? Дастошон дар съёмкаошон, ака худшон медонам. Телефонаш дига тамоман кор накард? Не. Аю Даст нарасай чи мекард. телефонаш накофтан, ки масалан телефонаш дар куҷо охирон бор кор карда? Ҳамин Ахирон ахирон бор занш да хона занг телефон зада. кардам, 8:30 телефон кардам, тамом дига телефон. Хеле намерафтан бега ё чӣ Не. намекард? Хай кор, а кор омадаги буда. Мошини шахсӣ надоштан? Не, мошин, мошин ина хеле надора, ҳеч хонашон. надора. Ино боям нестан, мисол, ҳеч хай ҳамин кор мекардем. ҳамин зиндагишонам мебаранд, ҳамин хеле кор мера мебиём хеле. Таваллуд чандаанд? 69. 69. Назар. Званишон чӣ буд? Старший. Старший прапорщик, ҳам хеле старший прапорщик. Коршон аз чӣ иборат буд дар Хай кор, кор давлатӣ надорам. Турма дар кор. Якум калон давлат. Дуруст. Дига ягон чиз дига мепурсед? Чун чанд сол шуд кор мекарда дар? 21 сол. 21 сол, аз сол 93. 93, 94 қабр омадага. 21 сол дам як хай кор кардам. Там турма. Дустов Гулмурод? Не, я. Э, Дустов. Дустов ки? Ҷурабек. Ҷурабек. Чӣ фикр дорен хитон? Чӣ фаҳмӣ? Фақат аз Худо талаб кардем, ки Худованд биёяд. Чӣ дига фикр мекунам? Хай, фикр одам бефикр мешавад. Фикр намекунед, ки Россия рафта боша ё ки ягон Не, вай хеле намерафт. Мо шӯхӣ мекардем шо пеш вақта, ки хая Россия рафт, мегуфт, не, ман ҷом созай, гуфт. Хай бо мана пенсия туғри шудагӣ буд, пенсиям вай накардан, кор кун гуфтан, ки бо кор кардам. Не, ки боша пенсия вай шудагӣ вай. Хай бо кор кард. Ҷом созай, гуфт. Хай бо коригарош вай мекунанд ша. Ими коригари пеш я ҳамин вай, дига ҳама охи ёш вай шудагиам, дига кадрои ёш шудагиам. Чанд сол гуфтен кор кардаги? 21 сол дар як ҷо кор кардаги. Аз соли 93. Кор унҷа рафтага, як пайда кор кардам. Номи шумо чи, апаҷон? Фароғат. Фароғат ки? Холам. Ҳамсаршон бошед. Дига чӣ мепурсед?